ҳамин чорабини пеш аз ҳама ба онҳо ба мо ва ба хонандо имконият медиҳад ки волидайно имконият медиҳад ки бояд ки дар байни мо ҳамкорӣ бошад ва вақте ки фарзандро ба дабистон ба мактаб мебиёранд бояд ки аз нуқсони фарзандашон омӯзгорро огоҳ намоянд то ин ки мо омӯзгор ба ҳар як хонанда қати ҳамин як нигоҳи алоҳида қати онҳоро ба дарс водор карда ва ба онҳо ҳамон имконияташонро назорат карда ба онҳо таълиму тарбияро омӯзонем. Ма бояд ки кӯдакое ки имконияташон мадамин фарогириашон чӣ ҳастанд дар мактаб дар ҷамъият ҷалб карда шавад, чунки онҳо дар байни ҷамъият худро танҳову тоқа ҳис накарда ҳамчун кӯдакое ки ҳамин ақлронишон фикрронишон хуб ҳастанд бо ҳамин онҳо ҳам низ одат карда унс мегиранд.